Салом алейкум, раис, нигах кун. Эй, қаҳрамон. Ине нигах ки ба худо ку ремонт иҷа уҷа қарз фарз кардан. Ай магазино кардан нигах кун. Мундас ине ба худо ку мундагия ине. На тури мундагия нест гап, наметан шу қарз. Я балук нест чосун ба худо ҷамъ кунед тада ки чи бад набес қаҳрамон. Бетараф бад набе. Бачаҳои Москва, бачаҳои Новосибирск гирифтан ҷамъ гир кан, рӯй кан. Ҳамин бачаҳои ҳами Новокузнецк мундагӣ ба худо. Ине нигоҳ кун. Хеле хеле кардан омадан инҷа бояд краска дар кори суса намешава ба худо ина ремонт. Хеле хеле ғайрат кардан инаҳа. Ҳамун сағироро ҷамъ кун, сағиро худ мегуфта пидаразӣ накунана ки бугӯ. Ҳамаш фарзанд дорам, ҳамаш талаба дора. Ба худо ку да и ай бай худо бизанам ку ай бай ки ҳами мо ҳамун ине нигоҳ кун. Ремонта кун, нигоҳ кун. Доншудам ремонта ина. Хай чикор кунам бечора ба қарз фарз ине нигоҳ кун. Сол гуфтем барои устало ҷамъ кунӣ айтилон худо нигоҳ кун. Ине партае ки бихуна фарзандат, ине худо як одами ба ақл нигоҳ кун. Ба худом сағироро ҳами видеоро нишон те нигоҳ кун. ҳами партае ки фарзанди ман ту ва ҳамон одамои ҳамҷо будагӣ бихунан айтилон бишинан ине нигоҳ кун. Нигоҳ кун. Ине аташ дига ина. ҳамон сол гуфтем ки пул ҷамъ кунӣ, ине ними дига шикастагӣ ина. Ина ми ҳама шикастагиян ина надора пулча. Ина. Инро бояд биён бадан сарка кунан ине нигоҳ кун надора. Ина. Ҳамин ними шикастагия кол дарс ҳабдаҳам дарсай. Намедонам ки саро кунана ку. Мешава намешава да иҷа шишта деҳа синф ина. ҳамон сол гуфтем ҷамъ гир кунӣ 10,000 партияам барои ҳамин устал устул хунасухтон накардан. бисёр паникат кард, воимад ду бунд бардоштан ҳамун кор отказ шидина. Пул надодан нашидим та мондагинами. Кор мондам та агни ҳар як инсоне ки сағира ҳамуҷай ҳар кадамаш фарзанд дора. Маҳмад Амини, акай Амирдин имена, Ҷонибек акай ишони мудаббир, ҳамора бугӯ ки бунтавад накунанд. Метан пул битан наметан ита вай накунанд. ғавғо надозанд дамайни халқ. Ай ҳамон имена талаба ҳамҷа мехунанд. чуа бад намепартоян ҳами вай мена. ина хай мактаби боло. ина. ина ксанохто ин як чи сасаянда нях. ана. о. ина ҳами партоя ҳастанд бихунан ина тамошо кунӣ. халқи хандун тамошо ку. нананг биёе хандуниё ба худо айба. ҳами фарзандо ҳамаму дасета мехунӣ. ине шикастагиёш ина. ҷуфткан баъд баран саркаш кунад. назе барои электрода пул нест ина. ина. ина ҷура. ҳама дамиҷа ина хундагӣ. бо фарзандот хундайсан. ҳама хандунӣ ҳамҷа хатм кардагӣ. ина нигоҳ кун ба худо. даврои СССР буд ку ки ба ёдшай нях кун. ана. ана. ина ба худо. так что халқи хандун Новокузнецк, Новосибирск, Москва, Сочи, дар ҷое ки ҳасте ку илтимос пул ҷамъ кунед. ҳамин ремонт кардан ба қарз. мефаҳмед? қарз қай ба худо ремонт кардан пулшо нодода. ҷамъгирӣ кунеда битани досткора алиш кардан дар кори на ба худо ёже дига кор наметан. ине нигоҳ куже вообще хатошу намераванд инаҳа. ҳамин қамешакиш намераванд. ҳамиро алиш кардан дар кор ку як дананг биёе.